фаллопротезини як протези джинс узи мардонаги шуморо гирифта дигар протеза гирифтан не, яъни дигар протез мондан не, яъни вай протез не, вай просто ҳамин узи мардони мо худашка имплант мондан. Ин беморда ҳамин оператсияро кардем, бана узи мардони дар ҷошхис якта компоненти имплант мондем ва ин аз ин имплант на фақат ин бемор балки оилашам баҳра меёбад, завқ мегирад. Ассалому алейкум, бинандагони муҳтарам. Ба шумо дипломированный врач-уролог, андролог, хирург, уролог, врач-ультразвуковой диагностики инҷоим дашт. Имрӯзаги бемор аз Тоҷикистон аст, номашро намегем, лекин аз Тоҷикистон аст, дар аз шаҳрҳои Россия зиндагӣ мекунад. Ин беморда эректильная дисфунксияи стадияи вазбин дорад, яъне ин беморда импотенсияи ҳамин вазбин ягон дору хӯрдаги ёрдам надодаги дар мобайни 6 сол ҳамхӯбаӣ карда натонистаги оилаш қатнӣ ва ба қабули мо омад. Мо ин бемора обследовать кардем ва фаҳмидем ки даже укол кардем, узи мардонагӣ нахист укол беям, дору беям намехезад ва имрӯз ҳамин оператсияи имплантация полового члена, пенийная имплантация, фаллопротезини кардем. Фаллопротезини чи аст? Фаллопротезини як протези джинс узи мардонаги шуморо гирифта дигар протеза гирифтан не, яъни дигар протез мондан не, яъни вай протез не, вай просто ҳамин узи мардони мо худашка имплант мондан. Имплант ҳамин ҷое ки хун мебиёд, ҳамин ҷо имплант мебинад. Ҳар беморое ки ба мо мебиёд, ҳама ҳар хел таърих, история дорад. Ин беморда мисол мегӯяд ки ман хона рафта наметавонам, барое ки бирам хона, оилам қатъи ҳамхӯбагӣ бояд кунам, ман шарм медорам, барое ки ман намехезам. Барои ҳамин ин оператсияро 60 сола бошадам кардем, барое ки барои ҳозир аз 60 сола сар мешавад, уже бачаҳош калон шудаги, набираҳош ҳастанд, ҳозир спокойный жизнь, яъни спокойный ҳаёт ҳастанд и ва бояд ҳамхӯбагӣ бояд бошад. Барои ҳамин ин беморда ҳамин оператсияро кардем, бана узи мардони дар ҷошхис якта компоненти имплант мондем ва ин аз ин имплант на фақат ин бемор балки оилашам баҳра меёбад, завқ мегирад, имплант мемонем ва инам табобат мекунем. Лекин ҳамин имплантро вақтиша мондан дар кор, ин ба қиинтар шуд, барое ки каверноза телада кавер пайдо мешавад ва ҷипс мешавад, хушк мешавад, баъд вая яъни имплант мондан вақт қиинтар мешавад. Вақти оператсия мумкин як вақтҳое ки монда намешавад, барое ки уҷода ҷой намешавад. Барои ин бинандагони муҳтарам, шумо ҳам хеле проблема бошад, метавонед ба мо муроҷиат кунед. Мо дар Москва зиндагӣ мекунем, дар Москва кор мекунем, ҳамҷода мо тамом кардаги, дар Россия хондаги ҳама ҷамоаи мо ҳамин хел аст. Дар инҷо уролого, хирурго, менеҷеру дигар ҳама ҷамоае ки якта ман худам не, дигароям хисса доранд ки ҳамин оператсия беморба ёрдам додастем. Ва бо чизи гуфтанӣ ҳастам ки мо дар шаҳри Ташкент ҳам рӯзҳои қабул ва оператсион дорем. Метавонед ба оҷа муроҷиат кунед. Наздикода ба Тоҷикистон мумкин ташриф мебиёрем, яъне мебиёем иншоаллоҳ шаҳри Душанбе yoki Хуҷанд. Пока план дорем, иншоаллоҳ агар плани мо бошад, клинико қатъи договориться кунем, дар оҷаам ҳамин оператсияое ки на фақат ин, дигар оператсияое ки приём, консервативное лечение, дору қатъи табобат кардана сар мекунем. Бинандагони муҳтарам, саломат бошед. Агар шумо дар мехели муаммо бошед ё дӯстотон дар мехели муаммо бошад, поделиться кунед, лайк кунед, комментарияда саволи худтонро нависед. Ман хонда агар вақт дошта бошам, албатта ҷавоб медиҳам. Ба шумо дипломированный врач-уролог, хирург, уролог, врач ультразвуковой диагностики, андролог Эркинҷон Юлдашев. Саломат бошед.